салом алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. хоб бародаро, имрӯз мо ба як навор омадем, як хонаи фурӯшӣ. ҳатман тамошо кунед, маъқултон мешавад. Комментарияда нависем нефтуна номерои телефони соҳиби хона дар поин дар монагай медурем, занг мезанем. раҳмат шава барои дастгирӣ бо мо бошед. خب دوستان، навора давом метем, навора сар мекунем. хона қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, мости 46, даҳум базар, Первомай. роста ки мебинем, як дарвоза решотка меша маҳкам, 3-4 дар хона анҷа, 3-4 дар хона, хонае ки оз ба навор мекунем, инами хонае достоон. хона полни ремонтш тайёр шидагай. ремонтеш нава, ягон кас зиндаги кардаги неста, нав ремонт кардаги меша. ноҳияи Шоҳмансур, мости 46, даҳум базар, Первомай. 2.5 сотиқ замин дӯстон, 7 дар хона обши, 3 та санузел, септикай, 200 квадратни метр. вадевной топли пол ҳаст, якум ошёнада, здания ки десен, якум ошёнада вадевной топли пол, система отопления ҳастай, сефаза свет, кирпичи сирқати хона бардоштаги дӯстон. оз якум аз ошхона сар мекунем дӯстон, ҷои дедонхона бигем. 30 литра, 60 литра, чанд намуд, се намуд дедонмо. Дего. Хоб димаход. Якын ҷои дар беруна ҷои ҳоҷатхона меша дӯстон. ҳоҷатхонаи беруна, полни кафел, термикс, чизи чора ремонтош сов аст. меҳмонхонаи дӯстон 6.5 ба 3.5. пол ламинат, витриза аз бари хона. суба навод мегирем. Шашиним ба 3.5. хоб дальше мерем дӯстон. ҷа камтара ҷои дарахт, оба нигоҳ кунем, об прамой, об ҳаст. як водопади калон, хона тарафи дарун бародаро размериш 10 8 пахмиш дарозиш бигем 8 ба 10 тарафи дарун 10 200 квадрат гуфтем. подвал дӯстон
100 квадрат общем қати берун ҳамаша сокадагаҷа система водяной топли пол отопление ҳамаша миҷай фақат болерона мерасад тамом. Дистанция байни хона ҳаст. хоб бисмиллоҳи раҳмони раҳим медароем ба дарун. як холи калон дар як мошина дӯстон. шашси ба 420 домофон неҷа барои телевизор кадагиай пасрафта будем. аз тарафи дасти ростмон якум кухня сар мешавад 3x3. разведко ҳама чи тайёрияки сантехникишон ҳамаш кадаги абрӯй зада хулш поди кафе 3x3. як мошина ки ҳамаш дидесен дӯстон инҷа ҳам гуфтем ки отопление ҳаст ҳам водяной топли пол дорад. хоб якум хона сар меша 5-3x3 актризаси пушти хона пола ҳама ламинат. махча душевой. Дивиди хона 4-20x3 симои антенна ҳамачи броварнеги ҳастанд. даро ҳама як намуд чӯб шубаст. хоб мебарем ба дуюм мошина. коридор да кирпичный панел задагиай. Якум хонаш 4-20x3
پنج با 3 کیرپیچنی پانل زدگی. پنج با 3 خونه دیگریش ایش ریدی پانل زدگی قطعی یک خونه دیگه هر دوش یک نمونه مخی زدگی ریدی پانل. از بالکن بر اومده پولی بیرون هم نشون میتیم بسخون. خب جوی سانوزیش چورسی با 3 خونه نامتی میشن ریدی پانل زدگی. باشین خیلی پتاوک سیاه اکتریزه رو پروی دروازه رستکی بالکن. خب دوستان همه خانه را ما نور گرفتیم. نمره صاحب خانه را میمونیم که ببین چیزی نفهمید در نمره زنگ میزنم معلوماتی پره را صاحب خانه میتونید دوستان. یک بار دیگه دوستان تکرار میکنیم. خونه قرار دارد در ناحیه شاه منصور мост 46 دهم база первомай. 2.5 сотик замин 7 дар хона 3 та санузел септик 1 этаж водяной теплый пол отопление система отопления ҳаст 3 фаза свет ба кирпичи сурх хона бардошта шудааст دوستان. нархи хона $130,000 амрикоӣ хариди фурӯш ба асъори мирӣ фароҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 559 89 00 77. як номери дигар ватсап ҳаст. дар ин номер дӯстон метавонед ба ватсап занг занед 985 85 70 57. хоб нашуд реклама дӯстон дар номерои админ дар болои экран занг мезанем ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. раҳмати калон барои дастгирӣ обуна шавем зангулачаро паш кунем барои шумо ҳар рӯз хонаи нав мепарвардем. раҳмати калон.